сармои сахти оғози январ сокинони бархе минтақаҳо хусусан мавзеъҳои кӯҳистониро ба мушкили оби ошомиданӣ рӯбарӯ кардааст. онҳое ки обро асосан аз рудхонаву чашмаҳо мегирифтанд аз ях бастани манобеи об ва лӯлаҳои обрасонӣ хабар медиҳанд. пештар амин дарёи Ширкен сероб буд, об меомад. ҳозиранги амин зимистонае ки хунук шид, тармои ях шид, обо ях шид, кам омада истода. Усун болои амин Ширкен даста охиранги деҳаба унҷа об ях шудаги мумкин ова чӣ карда мегирад, яха зада тағиста сатил қатӣ, фақир қатӣ, мегоҷ қатӣ мегирад. яхбандон ва қатъ шудани оби ошомиданӣ дар аксари минтақаҳо махсусан деҳот ба мушоҳида мерасад. ҳавошиносон мегӯянд чунин хунукии шадиди сартосарӣ дар тамоми қаламрави кишвар танҳо дар охири солҳои 60-уми қарни гузашта сабт шудааст. дар ин миён чунин ҳолатҳо будаанд, вале дар минтақаҳои алоҳида. имсол сармои сахт қариб дар ҳамаи минтақаҳои кишвар мушоҳида шудааст. дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ ҳарорати ҳаво то 24 дараҷа сар гардид, ки албатта дар чунин хунукӣ чашмаҳои на он қадар калон, яъне ки кӯлҳои на он қадар калон, ҳатто наздики дарёҳо, яъне ки дар соҳилу дарёҳо яхбандӣ пайдо мешавад. ҳатто дар обанборҳо низ пайдошавии яхпораҳо мушоҳида кардан мумкин аст. ба гуфтаи масъули маркази ҳавошиносӣ, ҳаво дар сардтарин нуқтаи кишвар Булункул то 60 дараҷа сард шуд ва ин ҳолат то як ҳафта давом кард. дар ҳамин ҳол ба қавли ҳавошиносон бориш назар ба як соли пеш тақрибан як баробар кам будааст. худи моҳи декабр нишон дод ки дар ҳақиқат дар қисми зиёди минтақаҳо на ин ки кӯҳӣ, балки баландкӯҳҳо, водиҳо миқдори боришот нисбатан кам аз меъёр борид ва ҳатто нисбат ба соли 2019 декабри 2019 ва январи 2020 то имрӯз нисбатан камтар, гарчанде ки соли гузашта низ дар фасли зимистон боришот кам борид. бинобар пешгӯии ҳавошиносон сардии ҳаво дар кишвар то даҳаи 3 феврал идома хоҳад кард ва ҳарорат дар минтақаҳои кӯҳӣ то 15 дараҷаи зери сифр поин хоҳад омад.